ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. дар паёми навбатӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз 16 декабри соли 2025 натиҷаҳои рушди иқтисодию иҷтимоии мамлакатро дар давоми 10 соли охир таҳлил карда вазифаҳоро барои давраи миъмада мушаххас намуданд. сарвари давлат дар паёми худ ҳукумати мамлакатро муваззаф намуданд ки бояд самтҳои афзалиятноки рушди технологияи рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, саноаткунонӣ бо истифода аз технологияи муосир, идомаи ислоҳоти идораи давлатӣ, дастгирии соҳибкорӣ тақозо намуданд. бо мақсади шарҳи бештари ин мавзӯъ мо ба студияи телевизиони Душанбе вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Сурайё Дустмуродзодаро даъват намудем. хуб, шуморо нахуст ба барномаамон хушомадид мегӯем ва мегузарем ба шарҳи бештари ин мавзӯъ. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ба маҷлиси олӣ аз 16 декабри соли 2025 дастовардҳои соҳаи иқтисодию иҷтимоии мамлакатро дар давоми 10 соли охир бо рақамҳои мушаххас таҳлил карда таъкид намуданд, ки ин рақамҳо, ин дастовардҳо асосан дар доираи стратегияи миллии рушд барои то соли 2030 ба даст омаданд ва мегуфтед, ки иқдомҳои ба даст омадаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва беҳтар гардондани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ чӣ гуна мусоидат мекунад? Паёми имсола низ аз ҳамин дастовардҳо, пеш аз ҳама дастовардҳо дар самти сиёсати берунӣ сар шуд ва баъдан дастовардҳое, ки дар самти иқтисоди миллӣ рӯнамоӣ гашт, аз тарафи роҳбари давлат ироа гардид ва айни замон ин дастовардҳо, ки асосан тибқи стратегияи миллии рушд, ки ҳуҷҷати азими ба нақшагирии стратегия аст ва қадамҳои ҳукуматро марҳила ба марҳила, қадам ба қадам ҳам гӯя мешавад, мушаххас месозад, сурат гирифт ва дастовардҳо аз он дарак доданд, ки иқтисоди миллии мо ба рушди устувор гузашта истодааст. Бубинед, таъмини маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ беш аз 3,4%, рушди миёнаи иқтисоди миллӣ 7,6%, ки ин нишондодҳо, яъне индикаторҳо ба давлатҳои хеле абарқудрату пешрафта агар дар як сол 2-3%-ро ба миён оварад, иқтисоди миллии мо ба суръати хеле хуб, олӣ ҳам гӯя мешавад 7,6 миёна ва 8,2-8,4 рушд карда истодааст. Аз он дарак медиҳад, ки нишондодҳои макроиқтисодӣ ва иқтисоди миллии мо хеле тавоно гаштаанд. Ва албатта саволе ба миён меояд, ки аз кадом ҳисоб, кадом қадамҳои ҳукумат ба он оварда расонд, ки имрӯз ҳукумат таҳти сарварии бевоситаи пешвои миллат тавонист ба ин дастовардҳо муваффақ гардад. Мо гуфтем, пеш аз ҳама ин қабули стратегияи миллии рушд то соли 2030. дар стратегия, ки ҳуҷҷати азим аст, ҳуҷҷати амиқ аст, таҳлилшуда аст ва тамоми индикаторҳо, нишондодҳо оварда шудаанд, имсол рушди бесобиқаи бюджети давлатӣ нишон дод, ки мо чанд қадам аз он дурнамое, ки дар стратегияи миллии рушд гузошта будем ва интизорӣ ҳамчун натиҷа доштем, аз онҳо бештар ба даст овардем. Яъне танҳо ҳамин сол қабули бюджети давлатӣ, ки зиёда аз 50 миллиард сомониро ташкил дод, ба рушди бесобиқа, яъне афзоиш ба ҳаҷми 32% зиёдтар аз бюджети соли гузаштаро ташкил дод. Ва албатта саволе ба миён меояд, ки чӣ боис гашт, ки кадом индикаторҳо, кадом қадамҳо боис гаштанд, ки онҳо рушд кунанд. Албатта афзоиши маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ. Маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, тамоми он маҳсулоте, ки дар дохили кишвар истеҳсол карда мешавад ва афзоиши он, яъне ба василаи кушодани корхонаҳои азими саноатӣ, корхонаҳои миёна ва хурди истеҳсолӣ ба он сабаб гашт, ки маҳсулот зиёд истеҳсол гаштид ва рақобатнокии бозорҳои гуногун аз тарафи соҳибкорони инфиродӣ, соҳибкорони тиҷоратӣ таъмин гашт ва иқтисодиёт рушд кард. Ва албатта боз ин аз фаъолияти пурсамари тамоми ниҳодҳои ба истилоҳ блоки иқтисодӣ таҳти сарварии пешвои миллат дарак медиҳад. Чунки блоки иқтисодии мо аз вазорати молия, вазорати иқтисод ва савдо, Бонки миллии Тоҷикистон ҳамчун танзимгари асосии муносибатҳои пулии молӣ ва таҳиягари самтҳои асосии сиёсати пулии қарзӣ, Кумитаи андози назди ҷумҳурии Тоҷикистон, хадамоти гумруки назди ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ниҳоят Кумитаи давлатии
сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ҳамчун таъминкунандаи сиёсати хеле бомуваффақи сармоягузорӣ дар дохили кишвар бо овардани сармояҳои мустақим ба дохил ва бо инкишоф додани рушд додани сармоягузории дохилӣ аз ҳисоби боз ҳамон табақаи хеле бонуфузе ки ба он роҳбари давлат ташаккур ва сипос кардан соҳибкорони ватанӣ мебошад. дар замина ҳамин таъбирҳои саривақт андешшавии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки шумо номбар кардед ва дар паём низ таъкид гардид, дар соли 2025 барномаи миёнамуҳлати рушди кишвар қабул гардид ки ин дар доираи стратегияи миллии рушд татбиқ мегардад ва мегуфтед ки дар чаҳорчӯби ин ҳуҷҷати муҳим рушди соҳаи иҷтимоию иқтисодии мамлакат то кадом андоза таъмин мегарданд? барномаи миёнамуҳлати рушд ин барномаҳое мебошанд ки марҳалаи ниҳоии тарҳрезишудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030-ро ба бар мегиранд ва ҳамин барномаи миёнамуҳлати рушд аз тарафи парлумон моҳи ноябр тасдиқ гардид ва албатта нишондодҳое ки дар ин барнома монда шуд онҳо аз нав тағйир ёфтанд ва сатҳи таҳия, сатҳи индикаторҳои ҳисобкунӣ, индексҳое ки то ин дам аз тарафи ҳукумат ҳисоб карда шуд, бо оне ки буҷет бесобиқа зиёд шуд, бо оне ки маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 173 миллиард сомонӣ расид, онҳо низ баланд бардошта шуданд ва албатта барномаи миёнамуллат ин қадамгузории як ба яки ҳукумат дар равандҳои худи иқтисоди миллӣ ва албатта Тоҷикистон ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ аз равандҳои ҷаҳонишавӣ, иқтисоди бозаргонии ҷаҳон, вазъи геосиёсии ҷаҳон низ берун буда наметавонад ва албатта мо кӯшиш кардем, яъне ҳукумати мамлакат кӯшиш карданд ва дар паём роҳбари давлат чандин маротиба таъкид карданд ки вобаста ба вазъи геосиёсии ҷаҳон, вобаста ба вазъи ҷаҳони имрӯза ки иқтисодҳои ҷаҳон буҳронҳои пайдарпайро аз сар гузаронда истоданд, вазъи иқтисоди Тоҷикистон низ бояд бо такя ба ҳамин равандҳои беруна мутаддил гардонии он нигоҳ дошта шавад ва албатта барои ин барнома чанд нишондодҳои асосиро дар худ мегирад. Пеш аз ҳама ин тақвияти заминаи институтсионалӣ, тақвияти заминаи ҳуқуқӣ тариқи қабули бастаи қонунҳо, консепсияҳо, стратегияҳо ва худи шумо шоҳиди он будед ки дар паёми имсола роҳбари давлат хоса қайд мекунам ки паёми имсола бо ин хусусият ҳам фарқкунанда буд. Дар ҳар як баҳодиҳӣ арзёбии самтҳо пайи он ҳатман як супориш ва як вазифагузорӣ оид ба қабули ин ё он консепсия, ин ё он стратегия, қонун гузоштанд. Яъне тақвияти заминаи институтсионалӣ гуфтем ва заминаи ҳуқуқӣ барои мутобиқ намудани муносибатҳои беруна ва дохилии иқтисодӣ ба муносибатҳои имрӯзаи ҷомеавӣ ва албатта ин пеш аз ҳама. Баъдан роҳбари давлат гуфтанд ки вақти он расидааст ки мо тамоми истеҳсолоти худро бо такя ба дониш ва технологияҳои нав шуда, яъне инноватсионӣ чӣ кор кунем, рушд диҳем ва албатта барои ин мо боз бояд як бастаи дигари қонунҳоро дар самти иттилоот, дар самти рушди зеҳни сунъӣ, инноватсиё қабул кунем ва бо ҳамин мо иқтисоди худро бо рақамикунонии он ки омили асосии рушди иқтисод ва мутобиқ гардондан ба иқтисоди ҷаҳонӣ аст, онро рушд диҳем ва албатта боз чанд нишондиҳандаҳои дигар ҳам дорад. Асосан онҳо гуфтем анамин иқтисодикунонии рақамӣ мебошад, истифода аз технология ва инноватсиёе ки имрӯз бевосита омили рушди тамоми ҷаҳон гардидаанд ва баъдан тайёр кардани кадрҳои бисёр ҳам баландпояи самти техникӣ ва вақти он расидааст ки мо худамон бояд консепсияи зеҳни сунъиро таҳия намоем ва ин вазифагузорӣ бевосита аз тарафи роҳбари давлат бо ироа ва такя ба ҳамин барномаи миёнамуҳлати рушд ироа гардид ва албатта барномаи миёнамуҳлати рушд ин иҷрои ҳамон 4 ҳадафи стратегӣ ва зерҳадафҳо, яъне 10 ҳадафи зерматни ин ҳадафҳои асосӣ мебошад ки диққати асосӣ ба самти рушди иқтисодӣ, идеологияи иқтисодӣ ва гуфтем инноватсиё, баъдан рушди захираи сармояи инсонӣ, яъне тақвият додани зеҳни инсонҳо, баландбардоштани
ва тавсия додани донишҳои хеле ҳам дақиқ. Баъдан дар самти вобаста ба самтҳои маориф, ба самтҳои фарҳанг, ба самтҳои шуғли пурмаҳсул диққат додан, ин ҳамун 10 зерҳадафе мебошад ки дар стратегияи миллии рушд то соли 2030 ва дар ҳамин барномаи миёнамуҳлати рушд оварда шудааст. Ва албатта сиёсати пулии қарзӣ, баъдан самтҳои асосии дурнамои фаъолияти ниҳодҳои ҳукуматӣ ва дар якҷоягӣ ин аст худи ҳамин маҷмӯи чораҳое ки дар барномаи миёнамуҳлати рушд то соли 2030 марҳалаи нав ва ниҳоӣ дар бар мегирад. истифодаи ин технологияи муосир инноватсионӣ дар иқтисодиёти мамлакат, соҳаи иҷтимоияти мамлакат ва рушди ҳарчи бештар рушд намудани иқтисодиёти рақамӣ, ин яке аз масъалаҳое мебошад ки тақозои замон аст ва дар паём низ сарвари давлат парлумони кишварро муваззаф намуданд ки заминаи ҳуқуқии рушди технологияи муосир ва зеҳни сунъӣ бароҳ монда шавад. Шикорҳоро дар нақша доред шумо. паём аз ироаи дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти сиёсати беруна ва алал хусус ташаббусҳои ҷаҳонии кишварамон бо пайвасти бевосита бо симои роҳбари давлат, пешвои миллат ки аз минбари баланди маҷмӯаи созмони Милал Муттаҳид ироа гашт ва яке аз қатномаҳое ки дар санаи 12 декабр аз тарафи комиссияи маҷмӯаи созмони Милал Муттаҳид қабул гашт, ин нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконот барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ буд. Ва бубинед, ин қатнома аллакай қатномае аст ки як минтақаи хеле бонуфуз, яке аз минтақаҳое ки имрӯз калидӣ шуда истодааст дар сиёсати ҷаҳонӣ. Имрӯз нуфузи Осиёи марказӣ ва алал хусус бо шинохти чеҳраи пешвои миллат ҳамчун яке аз сиёсатмадорони таҷрибаи олӣ дошта, таҷрибаи ғанӣ дошта хеле муҷалло гаштааст ва аз ҳамин сабаб роҳбари давлати мо зеҳни сунъиро дар афзалияти аввалин дар самти рушди технологияи нав гузоштанд ва албатта дар ин қатор ба парлумони кишвар барои тақвият ва тавсеаи заминаи ҳуқуқии бастаҳои санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ишора ҳам карданд ва муваззаф ҳам гардонданд. То ин дам аз тарафи парлумони кишвар бо tashabbusҳои худи ҳукумат ва tashabbusҳои парлумон якчанд санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ оид ба рушди инноватсияҳо қабул гашт. Қонун дар бораи савдои электронӣ, қонун дар бораи фаъолияти инноватсионӣ, баъдан қонун дар бораи ба низоми пардохти, яъне ки тағйирот ва иловаҳо ба қонунҳо оид ба гузаштан ба низоми нави пардохтҳои ғайринақдӣ ки минбаъд миёнарав дар миёни пардохт нест мешавад ва бо ҳамин минвол бисёр омилҳо аз он ҷумла омилҳои коррупсионӣ коҳиш меёбанд ва баъдан дар вақти вазифагузорӣ оид ба таҳияи консепсияи зеҳни сунъӣ ва ба корпоратсияи миллии зеҳни сунъӣ, яъне ташкил додани як ниҳоди миллӣ вобаста ба зеҳни сунъӣ ки тамоми паҳлӯҳои ин маҳсулоти нави инноватсияи навтаринро омӯзад ва дар асоси санади меъёрии ҳуқуқӣ амал намояд, онро барои мо вазифагузорӣ ба парлумон ва худи агентии оид ба инноватсия намуданд. Вале дар баробари ин роҳбари давлат боз ба иқтисоди рақамӣ, яъне рақамикунонии иқтисодиёт диққати махсус доданд ва албатта ин иқтисоди рақамӣ ин фаъолият аст ки ба технология асос меёбад ва мақсади асосии ин иқтисоди рақамӣ ин иттилоат аст ки дар маҷмӯиҳои хеле калон нигоҳ дошта мешавад. Анамин сохтмон ва кушодани дата центрҳо, яъне дата марказҳое ки анамин иттилооти ҳаҷман бузург бояд коркард карда шавад ва барои ин энергияи сабз лозим аст. Аз тарафи роҳбари давлат ин як ташаббуси нав, инноватсионӣ ва вобаста бевосита ба тавсеаи зеҳни сунъӣ дар Тоҷикистон мебошад. Ва дар умум парлумони мо дар як муддати кӯтоҳ зиёда аз 15 санади меъёрии ҳуқуқиро ба тасвиб расонидааст ки бевосита ба самти технологияи нав ва консепсияи нав равона карда шудааст. Ва албатта мо бо ин иктифо намекунем, чунки роҳбари давлат, пешвои миллат ба мо супориш доданд ки мо бояд бастаи қонунҳои хеле устувор
қонунҳое ки ба муносибатҳои нави ҷаҳон мутобиқат кунанд, аз он ҷумла барои роҳандозии зеҳни сунъӣ ки ин худ як маҳсулоти нав аст ва аз бисёр ҷабҳа барои мо ҷабҳаҳои норавшан ҳам дорад. Парлумони кишвар бояд фазои ҳуқуқи моро бо қабул кардани қонунҳои нав бояд мукаммал гардонанд, пурра гардонанд ва чунки тамоми фаъолияте ки имрӯз вобаста ба технология, зеҳни сунъӣ, инноватсиё аст, ҳатман бояд дар заминаи ҳуқуқӣ сурат гирад. албатта мушоҳида менамем ки имрӯзҳо дар саросари ҷумҳурӣ корхонаҳои зиёди саноатӣ таъсис меёбанд ва дар ин замина ҷойҳои нави корӣ низ ташкил мешавад ва меофтед ки анамин технологияи инноватсионӣ пешниҳод намудани имтиёзҳои гуногун ба соҳибкорон, сармоягузорон ва беҳтар шудани фазои сармоягузорӣ дар мамлакат ба раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар чӣ гуна замина мегузорад? 2600 корхонаи истеҳсолии хурд, миёна ва бузург кушода шуданд ва зиёда аз 78 000 ҷойҳои корӣ таъсис дода шуданд. Ин яке аз омилҳое ки мо гуфтем рушди саноат ба 22% даромад ва баъдан худи овардани технологияи инноватсионӣ ба он сабаб гашт ки самаранокии истеҳсолот бардошта шуд ва самаранокии истеҳсолот ба он оварда разонд ки маҳсулоте ки дар як муддати муайян агар он ба фоизи миёна гирем 10%-ро барориши он ташкил медод, бо овардани технологияи нав ва ворид кардани инноватсияҳо аллакай самаранокии он ба 20% ва 50% афзуд. Албатта бо ба даст овардани маҳсулоти зиёд боз самаранокӣ фоидаи соф низ зиёд мегардад ва бо ҳамин занҷираи истеҳсолии мо ки тақвият ёфт, албатта буҷаи давлат ҳам ғанӣ мегардад ва ҳам соҳибкоре ки дар дохили давлат кор ва фаъолият мекунад, ӯ ҳавасманд мегардад ки тиҷорати худашро тавсия диҳад. дар паёми президенти мамлакат сарвари давлат муҳтарам Эмомали Раҳмон соли 2026-ро бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳким бахшидани худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон карданд ва мехостем дар ин маврид андешаҳои шуморо бифаҳмем. Мусалламан дар ҳар як паём пешвои миллат ташаббуси созанда сухан мегӯянд ва эълон мегардад ин ташаббус. Имсол роҳбари давлат як ташаббуси хеле аҷиб ҳам гӯем мешавад, чунки аз ҳисоби моҳиятан, вале аз ҳисоби дарку фаҳмиш ин ташаббуси бисёр ҳам таърихӣ буд. Чунки дигар ташаббусҳо агар ба 20 солаи омӯзиши фанҳо, солҳои саноатикунонии босуръат, ташаббуси омӯзиши фанҳои дақиқ ва баъдан дигар ташаббусҳо вобаста ба рушди иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва ягон соҳаи алоҳида бошад, самти алоҳида бошад, ташаббусе ки имсол роҳбари давлат ироа намуданд ва характери умумиҷаҳонӣ дошт. Имрӯз ҷаҳони муосир беш аз ҳама ба арзишҳои маънавӣ эҳтиёҷ дорад. Мо гуфтем худшиносӣ, худогоҳӣ ва албатта худогоҳӣ ин фаҳмиш аз ботини худ аст ва дар асоси камолот, дар асоси донишоварӣ, дар асоси қобилиятҳо, фаҳмидани ботини худ, ин худшиносии мо ба сатҳи камолот расида ба худогоҳӣ мегузарад ва ба сатҳи баланди худогоҳӣ ба пойдории бақои миллат заминаи асосӣ мегузарад, чунки яке аз рукнҳои асосии пойдории миллат ин пойдории арзишҳои миллист ва арзишҳои миллӣ тавассути анамин худогоҳӣ, худшиносӣ, сатҳи огоҳии баланд ки боз бо иртишоъоти қалбӣ сурат мегирад ва оинаи муҷаллои шахсият дар ҷамъият мебошад, бо он тақвият ёфта ҳуввияти миллии моро ва ҷавҳари асолати моро мушаххас мегардонад. Ва вақте ки шахс чунин сатҳи баланди огоҳӣ дорад, худшиносӣ дорад, ки будани худ, мақоми худ, мавқеи худ дар ҷамъиятро медонад, аз кадом дудмон буданашро дарк мекунад ва ба асолати милливу таърихиву фарҳангии миллии худ эҳтиром мегузорад, албатта ки пояи асосии маънавии бақои миллат гузошта мешавад. Аз ҳамин сабаб ин ибораҳое ки роҳбари давлат гуфтанд, яъне гуфтанд идомаи корҳои ободониву созандагӣ ки асос ба худшиносӣ ва худогоҳии мо ки ҷавҳари асосии он ҳуввияти миллии мост асос меёбанд, яъне заминагузор мебошанд, диққат кунем. Ва албатта дар пеш ҷашни 35-солагии истиқлолият аст. 35 соле ки давлати мо
дар раддаи дигар давлатҳои дунё парчами худро дар созмони милали муттаҳид парафшон кардааст. Давлати соҳибихтиёр, дунявӣ, ягона, демократӣ ва давлате ки роҳбари давлати мо пешвои миллат аз рӯзҳои аввалини ба сари қудрат омаданашон ба давлатдорӣ машғул нашуданд, давлатсозӣ намуданд. Яъне давлати як инфрасохтори парешондоштаро бо он вазъе ки дар он вақт буд, худатон хабар доред, онро ҷамъ намуданд, сарҷамъ намуданд. Як Тоҷикистони нав, як ҷомеаи хеле мукаммал ба миён омад ва имрӯз ҷавонони мо ки идомаи корҳои ободонию созандагиро ҳамчун парчамбардорон дар оянда дар даст мегиранд, роҳбари давлат ба ҳамон ишора карданд пешвои миллат ки сатҳи худогоҳӣ бо онҳо бояд хеле баланд бошад. Ва албатта гуфтем худогоҳӣ ва огоҳӣ дар умум василаи асосии расидан ба маънавиёти баланд аст. хуб, ташаккур барои иштирокатон дар барнома ва пешниҳоди маълумоти муфассал ва рақамҳои мушаххас. хуб, бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавам ки мо суҳбате доштем бо вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сурайё Дустмуродзода вобаста ба нишонаҳои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки 16 декабри соли 2025 ироа гардид. То барномаи дигар тансияту пирӯз бошед.